Алло. Бекори و سرکو Бекором. وقت داری گوشو میکنی Казать бana. اول سلام علیکم به یگان سازی خوبی تو مخلصی رپومی подписчики ютуб می امشب زیابت رفتم ویدیو زنگ زهامابی درونی پپلیца далахчай сигормаби қасам ба отат хурди во имрӯз вадаи ту чошид байни ма ва ишқи ту камбағали жал кашид ишид рафтак вақта ё бір тарафам корча кашид мачака қичоқи боғи калхозобод заёб шид зора кардам гирья кардам гуфтам тай манара гапи мата да пофид барқас кади шимара қати чи репер блогер кади сиёмкаи кадра намодай пацане ки қирғанда тира набара ай дур назорати дорум дил ай дурун месуза мишкачай доди ма ҳадия дадруни алло месуза задам венаи даста хун рӯи сурат мереза истироҷи ғамзадайта хоки репа мебеза хандаи лаб дур шид хандара дар расм дидам хапо хап шукади рафти ба шукаданат зидам ғами таҷиқи дила меқапам куни бита да ҳазор мухлисима ма мухлиси афродита ту пӯшиди фатара имзо кади дафтара ямо нашида шикасам пару болию кафтара мо сола аср кардам ма кайфи афтара на қабул мекунам мебахшам ма иёри рафтара мабодо ғелиди агар да ягон положени аёдат нароя ай ҳардат да я рӯз да рождени я вақт байни мавата хела бад уважени бисёр заданат сузан аллергия дод заражени рӯзои охир ма дидам бисёр шида ба дилшур ёд суханай ҷидогӣ бика нақл накам маъруфо ёд даста да дасти ма ба қатъи дига бад рӯёҳот каселой дошт ке бебурдот фарқ набудад марғоҳот нагу сироҷ ёд кардам рӯзои қатид будана чихе дилу чит гуфти бадии қасасат банана биё ойнакат даама балаболка ё бана кира сер кира гишна ки дуровардад вана нагу кӯҳм барай кӯҳда баланд бироварданад ямо нашида ту ишиди хона оварданад дамашай би забони дароза аромайданад пешай маро шагу чагас қапида будай баданад нагу ёд кам вақти пеша мегаштем ба астарек суахи хена мегуфти да бадат зада буд кекс да бадат зад пиёда хости гулят ба мерседес орзуда машам али шидлек далабат ханданес ҳаму даври пеш хуб набуд каму беш гаштем ба некси уахшбах будиву мебурдагим буда кекси хиёната да давом ёфтак след души текс барабанда то хурдеси ты да полек чудес нашодиш қиҷаб